мошобино хники ам омад. Ина марҳамат ҳозимаш мода як нуқтаи савдоро тавсия метим. Биёем буракои фасон овардан аз 50 сомон сар мешава. То чанд мара? 100. То 100 сомона. Хулоса аз 50 сомон сар мешавад то 100 сомона. Наворора пайгирӣ кинен ҳози дарафти навор бомаш мода нишон метам кадомаш чанд сумай. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 8-ум 9-ум дарвоза мешава. 8-ум қатора? 8-ум қатор марама духтарако. Боло пуш курта туника жемпирчат курткача ҳама чи ҳастай. Аями 50 сомон сар мешавад то 100 сомона. Тарако нигоҳ кунен, туничка присида буде, нигоҳ кунен чиха туникои фасон акция шидай, беҳад хушрувай качестваш, бо турки будай диден духтарако. 100 сомон марҳамат. Ай 48 то 52 размер дора 100 сомон. Духтаро дига намудошам ҳастай, ина успед кунен, ҳози сезони ҳами омадестай. Ҳамаги 100 сомон. Бинен чанд расветкаву чанд моделай. Марҳамат беҳад хушрувай бо дига моделай диден 100 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 8-ум 9-ум дарвоза мешава 8-ум қатор. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯчай. Размероша дидена чӣ размерои нағзай. Хича материалош фасонакан. Марҳамат ина расветкои беҳтарин ҳамаги 100 сомон доставка доранд. Рақамашон ҳаст дар рӯектан бинависен. Чизе ки намефаҳмед суроғара ё ки доставка мехоҳед бинависен доставкатон мекунанд. Ира бинен охе чӣ хушрӯвакай вязка дар рӯзак бисёриё ҳози ҳамин моделора мепурсанд. Ина марҳамат ҳамин модело 100 сомон шид. Ана у вайдораш чи? Шолдоракаш чанда? Ишам ҳамин нархай? Мана ишам жемчуку анам хел шолдорак 100 сомон ҳамаги. Дидена аяму шолдорак ами сиёҳу коричневую ам хел цветора дора. Духтарако нигоҳ кунен чӣ бори хушрӯ омадай. Аҷоиб фасонак ира бинен. И моделаш ҳаст бо ана и моделаш ҳаст. Нархошон 50 сомон акция кати. Духтаро и хеле нарх ягон ҷода нест бо ина моделша бинен чӣ хушрӯчай. 50 сомон ҳамаги. Ина барои мактабам гирен хушрӯай. Студентоям барои корам духтарако бигиран хушрӯчай. Иёшам 50 сомон. Эчхи хушру духтаро ира бинен 50 сомон бо сад букакай материалош. Марҳамат ҳам гармак мегира ҳам ишам 50 ва духтаро нигоҳ кунен шок ишам 50 сомон. Бозори Корвон иям 50 сомон. Духтаро бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 8-ум 9-ум дарвоза 8-ум қатор ишам 50 сомая. Ина марҳамат духтаро дидена ягон ҷудай хеле нарх нестай. Успед кунен ака кам дорен ё бисёр? Бисёр будай. Ҳамада мераса. Ина духтаро биёен. Ай ҳар якташ 100 донаи будай. Духтаро успед кунен ина барои фарзандотон барои худтон омада харидорӣ кунен. Боз ҳам як аксияи калон духтаро нигоҳ кунен. 70 сомон боварӣ дорен 70 сомон. Духтаро ина марҳамат аз и кожанкачаям чанд намуд доранд 70 сомонӣ. Аз анаин хел курткачаҳои бе остинаку остиндоракам доранд 70 сомон. Хулас тамоми намудаш 70 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор даян ҳози бор қабул кардан нигоҳ кунен бор бисёр омадай 70 сомон тарафи Тило бозор байни 8-ум 9-ум дарвоза 8-ум қатор. Ма бисёр навор мегирам айҷа либосҳои арзон доранд. Ина боз ҳам борои тирамоинашона қабул кардиян. Биёен духтаро харидорӣ кунен 70 сомон. Доставка низ доранд. Ана баъд вайшам количествашам бисёрай. Шуморашам хеле зиёдай тамошо бино. 70 сомон. Ва ира бинем палиточаям 70 сомон тамошо бино. Ина 70 сомон. Ирам барои шумо 70 сомон. Доставка дорен ака? Доставка фақат таксида бор метон. Доставчик надорум рои каметон. Такси катиравонтон мекунанд. Доставка доранд хулас. Ина марҳамат, ина туничко ва ира мо калтоша ҳози навор гирифтем духтаро 50 сом. Ина ё бо туникаян 70 сомон. Хеле нархи ягон ҷода нестай. Борои оригинал, борои фасони хушрӯра бинен арзон кардиян 70 сомон. Ина инҷа биёем ба ҳазур кирта мегирен инҷа нигоҳ кунен охир ҳама чи доранд 70 сомон. 90 сомон. 90 сомон куртора диденанд духтаро. Ина ман навор доштум бисерус пеш ина бо ҳастай касе да нарасида буд биёен борои навшон омадагиай 70 ё 90 сомон. То 60 размер доранд 90 сомон брукушкатия духтаро биёен. Бехабар намонен духтаракои азиз нигоҳ кунед. Ман саҳар кати Корвон омадаш мода навор гирифтестам.
аксияи зури рафтестай нигоҳ кунен бинен авора дарав биёен тамом нашида 80 сомон двойкачара диден чӣ хушучай 80 сомон марамад барои худтон мегирен барои духтаракотон мегирен биёен бинен харидорӣ кунен инҷода ҳам куртаям арзон шудай курткаям арзон шудай хулоса 80 сомон инаи моделакшам бинен чӣ хушучай айнаи болопӯшак чанд сомай Я 70 туман, я 80. и 70 сомон инаи двойко 80 сомон бозори корвон тарафи тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза 8-ум қатор марамад биёен ина тоничка куртак бирем чӣ де мегирен двойка ҳама чи арзон шид иҷада аз 50 сомон сар мешава нархошон роли кардам духтаро 50 сомара 100 сомон аст ҷемпирӯи Туркия намош. диден қиматшон класс 100 сомон будай нархошон арзоншон боша 50 сомон ира бинен ҳамаш ҳози қабул кардан ма омада шумо да навор гирифтам ки бинен Коин бигирем. духтаро нарх суроғара я бор дигар такрор мекунам байни 8-ум 9-ум дарвоза духтарако 8-ум қатор биёен бинен харидорӣ кунен доставкаям доранд